Салом алейкум, ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 9 ноябри соли 2024. Ваъда кардам ба шумо, ки ба дастури ман ҳатман дар шаҳри Самарқанд боғҳои беҳтаринро ёфта, ба шумо ба тарзи намунавӣ нишон медиҳам, ки чӣ хел боғҳо мо бояд обод кунем. Мо ҳозир дар боғи себи Pink Lady Rose Glow, чӣ хеле ки ман шумо нишон додам аз Туркия, ки ман ниҳолашро ба шумо мебиёрам. Ана ҳамин ин дар такпайванди М9. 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 Карликовый, яъне карликовый пакана, дар ҳар як метр якта шинонда шудагӣ, мобайнаш 4 метр, 4 ба 1. 4 ба 1 сутум задагӣ ҳастанд. Як, ду, се, чорта сим кашидагӣ ҳастанд. Ин ҳоли баланд мешавад, ҳа, мерад, а то 3-4 метра мерад. Ин ҳоли дуюм солда, соли дуюм, соли дуюм ҳам қосим. Ин 2 солагиш да аллакай бинед, чӣ хел баста аст. Мана ҳаминҷода охи ин себа бинед шумо, ин себа бинед. Ин ман ҳаминҷа ва гумонам, ки ҳозир, акаҷон, як дақиқа мумкин шумо таҷрибаи шумо пурсам? Ман шумо ҳам хеле фаҳмидам, ки шумо ҳамин себа бизнесаш, а себа бизнесаш. Мана ҳозир гурӯҳи мо, гурӯҳи Ангур ва боғ, ака, Тоҷикистон ба ана, акаҷон, меҳмон ба бид. Ҳамин себи Rose Glow шумо Ӯзбекистон ба мефурӯшед ми ё хориҷи кишвар ба? Ӯзбекистон. Ӯзбекистон ба. Ин боғ харидорӣ мекунед? Худо хоҳад. Худо хоҳад. Ин себи нағз ми? Нағз, ин местодем. Местод. Бардамаш, чидамаш дур. Яъне ки маҳи июна фурӯхтаги ман, июн маҳаш. Июн, яъне ки сардхона ба, холодильник ба местад? Холодильник ба местод. Агар бе холодильник чанд моҳ местад? Бе холодильник ҳам ҳамту мистод, 3 моҳ. 3 моҳ местад. Мана себи Крипсона гирем агар, як моҳ ба пук мешуд. Ин пук мешуд ме? Не, не, ин намешуд. Акаҷон, мебахшед, номатонро напурсидам. Номам Ҳотам. Ҳотамҷон, ман Искандар, гурӯҳи Ангур ва боғ. Агар якта Фейсбук обуна шавед, Ютуба мана мебинед. Ҳамин себа шумо ҳаминҷа, худо хоҳад, худо хоҳад, арзон арзон чанд пул мехарад ҳамҷа? Ҳозир че ин чиза акун ҳоли нарху навш акӣ мебурод да. Акун нарху набуромда. Ҳамин хел себ ҳоли тахминан ҳаминҷа ба як 6-7 ҳазор месодагӣ бошад? Худо хоҳад. Камаш 7 ҳазор. Камаш ҳамзалин. Камаш 7 ҳазор то 8 ҳазор фурӯхта. 7-8 сомон абоғ мефурӯшем. Мана ака Ҳотам гуфтанд, ки июн ба фурӯхтед, а холодильник гирифтан дигаргун нашуд, холодильник ҳам ту хушрӯ истод. Хушрӯ истод, бо ҳам маззаи ширинтар мешуд. Ҳозир нордон ширине, баъде ки ҳамн мӯр мистод, ширинтар мешавад. Баҳор ба рафта таъмаш, ароматаш пайдо мешуд. Ҳамдорон азиз, дидед, инро чинда дар сардхона нигоҳ доред то моҳи мая, ин боз ширинтар мешудааст. Ҳамту, акаҷон, шумо ба як ҷавон ташаккур. Ҳотамҷон ака, раҳмат. Биед Душанбе, меҳмони мо. Мана, ҳамдорони азиз, бинед, ман аз ҳамин себ мебиёрам ба шумо ҳатман. Дархостро аллакай ман қабул карда истодам, намедонам чанд ҳазор дона шуд аллакай. Дер накунед. Хай, ин себ куҷо, Крипсон куҷо? Крипсона мекунед, як моҳ пас пук меша, хӯрда намешад ва ба ҳайрон мекунед, чӣ хел нигоҳ кунем, чӣ хел нигоҳ накунем. Ин то моҳи мая дар холодильник ин сахт. Ин ҳозир нордон гуфти акам, лекин ин вақте аз холодильник гирифтед, як моҳ пас ин ана, акаҷон, ҳамин як моҳда ширин мешад дар сардхона, як моҳ ба ширин нест? Як моҳ ба не, ин асосан таъму ароматаш аз моҳи март то моҳи июна. Ҳамин сардхона то моҳи март, июна местад? Ин худаш вақти фурӯш аст моҳи март, зимистон намефурӯшанд ина. Не, акун фурӯхтанба мефурӯшану, акун бо пул шавад гуфта дер мефурӯшанд, март, апрел ба пул шавад. Худаш барои пул шуда не, талаботам ҳамон вақт бисёр мешавад. Зимистон талаб нест ин чиз, ба рӯи баҳор талаб бисёр мешавад. Ҳамдиро нази дидед, агар ина нигоҳ карда истед, агар рӯзи баҳор талаботаш зиёд мешавад гуфтааст. Барои чи? Барои он ки ширин мешавад, на? Ҳам ширин мешавад, ҳам организми одам ҳама талаб мекунад. Ҳа, ино организм гуфтад, ино акун бозор ба фурӯхта мешавад, любой чи мефурӯшед, ӯ организм мегӯяд, ки харидораш бисёр мешавад да, гуфтани гап. А харидори ҳамин себам дар ҳақиқат организми одам моҳи феврал, март ба аллакай як витамин мегӯяд, ҳамин бозор ба ҳамин мебурояд. Серобтарин себ ҳамин мешуд ҳамон вақт ба. Дигар себо пӯк шуда мебиёд, таъмаша гум мекунад, аммо ин бамазза шуда сероб. Ана, ҳамдиёрони азиз, ҳама себ пук шавад агар, ин сероб шуда меистад. Март, апрел, акам ака Ҳотам гуфтанд, ки моҳи июн ба фурӯхтагӣ. Ҳамдиёрони азиз, ана як чиз дигар инҷа биед, Ҷамшедҷон, кам мондагӣ танаш ба 2 солагиш бинед, чанд қадари мондагӣ. Ин себа бинед, чанд қадари шудагӣ. Ҳар як Фирдавсҷон, ин чанд грамм мебурод ҳар як теш тахминан? 180, 180, 200 грамм ин себ мебурод. Ина бинед, ин 2 соламе, Фирдавсҷон. Агроном ако Фирдавс бисёр бачаи шармдор намехоҳад рӯяшон шарм доштан нишон додан ба ду сола ниҳола нигоҳ кунед. Хел бастагӣ. Фирдавс ҷон, акун ман бигӯед дар як гектар чанд дарахт меравад? Дар як гектар ҳамдиёрони азиз дар як гектар 2500 дона дарахт мерафтааст. Аз 2500 дар 3 солагиаш чанд тона ҳамхели себ мегиред? Ҳозир ҳамин сол ҳисобаш ба гектараш 15 тона. Дуюм сол ба, дуюм сол ба 15 тона гирифта шудин, 5 суми фурӯхта шудин. Яъне ки 15 тона 5 сумиш 75000 сомонӣ мо мешуд. Ба гумонам 75 миллион мешуд ме? Агар 5 суми гирем. 3-4 солагиш ба чанд тона дар назар аст? То калон ин 4 солаш ба 40 тон мешуд. 4 солагиш 40 тона мегиред, аку 40 тона 5 суми фурӯшед. Бо ҳам 200 000 сомонӣ да мебед. Як гектар 200 000 сомонӣ. Ин 20 миллиони шумо мешуд ми? 200 миллион, 200 миллион ӯзбекӣ мешад, се та нолаша хат мезанед, 200 000 тоҷикӣ мемонад. Дар як гектар 200 000. 50 000-аша сарф кунед барои нигоҳубини ҳамин вай дарахт. Фирдавс ҷон, агар ҳамин ҳатман сетка кашидан дар кор ё ки кашидан дар кор. Агар шумо себои нақсар кунед, боғои бақувват кардан дар кунед, агар ҳатман хай бо сетка кашед нақс, лекин дар доманакӯҳҳо сетка накашед мешуд, доманакӯҳҳо. Ман медонам доманакӯҳҳо ба афтоб намесӯзонад, ин ҷои гарм ба мегӯяд. Ин уровне ки ҳозир мо истодем дар сатҳи баҳри замин ба Душанбе баробар 850 850 мо 850 770 инҷа 770 ҳамин Душанбе ҳам 800 ҳамин хел да. Ин себи Pink Lady Rosy Glow якум навор буд Pink Lady, ин Pink Lady Rosy Glow ин хушултар базебтар, дуруст? Ин баъд мевааш калонтар, дуруст? Ин мевааш калонтар. Ина мева бинед, иҷозати шумо қатӣ майлаш? Як дасти ман пур шуд, мана як дасти ман Pink Lady Rosy Glow пур шуд. Ҳамдиёрони азиз, ман аз шумо дар Турсия нишон додагӣ будам ки ин қак дарахт буд, танаш хел бисёр бастагӣ буд. Мана ин 2 солаш. Фирдавс ҷон, ин 3 метр буромада меравад ме 4? 4 метр. 4 метр мешавад. Ин 4 сол 4 метр шавад, агар ин 40 кило мебандад ме? Мебандад, на 40 кило. Ин бо аз 40 тонам зиёд гирифтан мумкин ме? Чанд солагиш ба? Акун 7-8 сол ба ин кама 60-70 тон мегирад. 6-7 сол ба 60 тона 70 тона мегирам меган. Ҳамдиёрони азиз тамошо кунед. Ин як самарқандиҳо як гап доранд, даҳшат. Ин як даҳшат будааст. Яъне ки ин аҷоиб будааст. Мо даҳшата ба маънои дигар мегӯем, ӯй даҳшат, яъне ки ягон чиз ганда. Инҷо бо даҳшата ба маънои нағза мегӯянд. Яъне ки бисёр мебандад, ин зур будааст. Ман ҳозир телефонро гирифта худам як навор карда мерам. Фирдавс ҷон ака, шумо ба раҳмат, якҷон ташаккур. Ҷамшед ҷон, ин себои мана гиреду, ман ба тиед ина як навор кунам ман. Ҳамдиёрони азиз, халқи чӣ ба мо наметонем? Чӣ ба ғармиҳои мо хеле карда наметонанд? Чӣ ба ванҷои мо метонанд? Аз ҳар як ҷавоное дорем ки ин хеле боға ина бинед. Беҳтарин боғо мекунанд. Ин себа калониша бинед охи. Вале ман дар инҷа 5 сомӣ гуфтам ку дар Душанбе ин себа агар деҳқона парронед 10 сом кам наметад, ҷалова парронед ай 25 сом кам наметад. Ина нархҳои мо қимат ку, мо Европа зиндагонӣ мекунем ку. Ина бинед, Pink Lady Rosy Glow. Ина бинед, ки мехоҳад аз ҳамин себ такпайванди ММ М109 ва ММ106 ма мебиёрем. Фарқаташ ин аст ки М9 дар як метр якта мешинонед, 2500 дона меравад ниҳол, сутун мезанед, сим мекашед. М106 ММ106 ма сутун намезанед, вай худаш мерӯяд, худаш мечаспад. Ина бинед, худо шукр, офарин, офарин ба ҳамин меҳнаткашҳои Самарқанд бачаҳо. Ина бинед, ош шавад, ино ба ош шавад. Ҳамин пули меёфтагишон ош шавад. Намедонам кадомашо ба шумо нишон диҳам ки ҳайрон шавед. Ҳамеш аку ман самарқанди лаҳҷа қади гап судем, ҳамеш ина бинед, лаҳҷаи худмон қади гузарам, ҳамаш зураи. Ина бинед, ина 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 аку ино 5 сум ина мефурӯшанд. Дурӯғ гуфташтиям, нахоҳам ино 5 сум фурӯшанд. Ина бинед, Охи ин як 250 грамм вазн дорад. Ин чӣ хел? Ана, ҳамдиёрони азиз, дер накунед, ки аллакай пур шудааст за касои ман. Дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбони шумо бошад. Ин себа кунед, таги пул мемонед, ҳамин таги пул ба меғутед. Барои чӣ то моҳи июна мефурӯшед? Дар сардхона нигоҳ кунед, чӣ хеле ки ҳамино бачаҳо гуфтан монда. Ҳайно дурӯғ намегӯм ку. Худо нигаҳбони шумо бошад.